давоми як шабонарӯзи охир ба зерстансияи ёрии таъҷилии тиббии шаҳри Хуҷанд 69 даъват ворид шудааст, ки ин нишон дод нисбат ба ҳафтаи гузашта як баробар кам мебошад. дар ин бора Эркиной Ашурова, танзимгари зерстансияи ёрии таъҷилии тиббӣ дар соҳили рости дарёи Сир ҷой гирифтааст, маълумот дод. бино ба иттилои ӯ, санаи 17 май 69 адад муроҷиати сокинони соҳили рости Хуҷанд ба ёрии таъҷилӣ ворид шудааст. аз ин шумора танҳо 6 нафар ба беморхонаҳои марказӣ бистарӣ шуданд. аз рӯи таҳлили мутахассисони зерстансияи ёрии таъҷилии тиббии шаҳри Хуҷанд, шумораи муроҷиаткунандагон то рафт кам шуда истодааст. агар ҳафтаи қабл дар як шабонарӯз 140 муроҷиати сокинонро танзимгарон ба қайд гиранд, давоми 48 соати охир шумораи муроҷиат ба зерстансия як баробар кам шудааст. ин рақам ва нишон дод боиси хушнудӣ ва қаноатмандӣ шуда метавонад. агар санаи 5 май 120 даъват, яъне муроҷиати сокинон ба кормандони ёрии таъҷилии тиббӣ ворид шуда бошад, аз ин шумора кормандони ёрии таъҷилии тиббӣ 70 нафар сокинони шаҳрро, ки ҳарорати баданашон баланд буд, ба беморхона бистарӣ намуданд. ин нишондоди оғози моҳи май буд. таҳлили ин рақам баъди як ҳафта чунин нишондиҳанда дорад. санаи 12 май ҳамагӣ 85 муроҷиати сокинон ба зерстансияи ёрии таъҷилии тиббӣ ба қайд гирифта шуда, аз он танҳо 11 нафар бистарӣ шуданд. нишондоди рақамҳо то рафт паст шуда, боиси кам ба қайд гирифтани бемориҳои сироятӣ дар шаҳри Хуҷанд гардида истодааст. ҳоло аз рӯи муроҷиати сокинон, кормандони зерстансияи ёрии таъҷилии тиббӣ давоми як шабонарӯзи охир 6 нафарро, ки таби баланд доштанду вазъи саломатиашон вазнинтар буд, ба беморхонаҳо бистарӣ намуданд. 17 нафари дигар зери назорати духтурони оилавӣ қарор доранд. аз ин рӯ масъулини маркази назорати давлатию санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд аз сокинон хоҳиш менамоянд, ки барои пешгирӣ намудан аз сироятёбӣ ба коронавирус мусоидат намоянд, ба ҳолати санитарию эпидемиологӣ аҳамияти ҷиддӣ зоҳир кунанд, ҳамчунин ба гигиенаи шахсӣ риоя намуда безарурат ба кӯча набароянд. гузориши Мафнушкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.